ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мошини фурӯшӣ. Бо шумо ҳастам Рамазон аз ҳамин канал ранги ҳарвақта. Боди хатар видеонаворо то охириш тамошо мекунем. Бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз ВАЗ 2104 саршидагӣ то BMW тройка ки мошинҳои шумо дар комментария нависондагӣ биден, дар ҳамин ҷа ҳама акшон ҳузур доранд. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 138 сомонӣ. рақамҳои мо барои шумо метавонед мошинҳои фурӯшии худатонро дар имо WhatsApp равон кунед ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ нестед, обуна шавед, дар видео мо лайкро бигзорам. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворро то охириш тамошо мекунем. дар ҳафти навор бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳо. якум мошини фурӯшии мо мебошад тангене ки соли барои 2010 бисёр бардорон хоҳиш кардагӣ буданд дар комментария. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 26000 сомоние ба рубл бигардонед 188000 рубл мешавад. мошина гуфтае ки алишиам аст ба ягон Opel. агар харидори аниқ бошед метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегузарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворро то охириш тамошо мекунед. дуюм ВАЗ 21099 соли барои 2003 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холия, объём моторш 1.5, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 15500 сомония ба рубл бигардонед 112000 рубл мешавад. ранги мошин сервисия кузаш сидан. мошина гуфтае ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон камбудӣ надорад, сентр замок мебошад, чихолош нав кардагӣ. агар харидори аниқ бошад боз савдо карда мешавад дар пеши мошин. рақамҳояшон барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. сеюм Opel Vectra Pro соли барои 6999 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар рӯдакӣ. сӯзишвориш газ бензин мебошад. объём моторш 1.6, коробка передачаш механикаи. нархи мошин 14000 сомония ба рубл бигардонед 101000 рубл мешавад. мошина гуфтае ки срочна фурӯшия. агар харидори аниқ бошед метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшии мо мебошад Daiwo ки соли барои 6997 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ашт. сӯзишвориш бензини холия, объём моторш 1.4, коробка передачаш автоматика. нархи мошин 15000 сомония ба рубл бигардонед 108000 рубл мешавад. мошина гуфтае ки состояниш беҳтарина. агар харидор бошед, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯшии мо мебошад ВАЗ 2107 ки соли барои 6984 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. сӯзишвориш газ бензин мебошад. объём моторш 1 литр, коробка передачаш механика. нархи мошин 8200 сомония ба рубл бигардонед 59000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш сидан. мошина гуфтае ки ҳама ҷош 100% ягон камбудӣ надорад. агар харидори аниқ бошед метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. шашум мошини фурӯшии мо мебошад Toyota Corolla ки соли барои 2009 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар рӯдакӣ. сӯзишвори бензини холия, объём моторш 1.6, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 65000 сомония ба рубл бигардонед 469000 рубл мешавад ки ранги мошин сафед аст, кузаш сидан. агар харидори аниқ бошед метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворро то охириш тамошо мекунед.
هفتم، نکسی دایوسولی برایش 1995 میباشد. در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد در شهر دوشنبه. سوزشوار بنزین خالی ابیا موتورش 1.6، коробка передач механикаи нархи мошин 13000 сомония, ба рубл бигардонем 94000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш сидан. мошина гуфтае ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон камбудӣ надорад, мотораш нав мебошад, 4 баллони нав дорад, ҳамаш қоидавӣ аст. агар харидори аниқ бошед, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳаштум, мошини фурӯшии мо мебошад BMW тройка, ки соли бароришаш 2003 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ҳисор. сӯзишвориши газ бензин абиём мотораш 1.8, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 43000 сомония, ба рубл бигардонед 310000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш сидан. мошина гуфтае ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон ҷои задагӣ пусидагӣ надорад, Европа мебошад. гуфтагие ки танҳо харидори аниқ бошад занг бизанед. рақамҳояшон барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ нестед, обуна шаваи дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворо то охир тамошо мекунед. нуҳум, мошини фурӯшии мо мебошад BMW тройка, ки соли бароишаш 2000 сол аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Девашчит, Гончи. соли сӯзишвори бензини холи абиём мотораш 2.0 литр, коробка передачаш механика. нархи мошин 40000 сомония, ба рубл бигардонед 289000 рубл мешавад, ки ранги мошин сервисия, кузаш сидан. мошина гуфтае ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, тонировкаш то моҳи ноябр охирош мебошад. кондитсионераш 100% кор мекунад. мошина гуфтае ки расход надорад. агар харидори аниқ бошед, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. даҳум, ВАЗ 2109 соли бароишаш 1995 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Бобоҷон Ғафуров. сӯзишвориши газа абиём мотораш 1.6, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 9000 сомония, ба рубл бигардонед 65000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш хатчибек. мошина гуфтае ки техосмотраш ҳастад то ноябр. агар харидори аниқ бошед, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворо то охир тамошо мекунед. 11. Toyota Mark II соли бароишаш 1997 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвориши газ бензин мебошад. абиём мотораш 2.0 литр, ки коробка передачаш автоматика. нархи мошин 13500 сомония, ба рубл бигардонед 97000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш сидан. мошина гуфтае ки агар харидори аниқ бошад, боз арзон мешавад дар пеши мошин. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. دوازدهم، мошини фурӯшии мо мебошад Тангена, ки соли бароишаш 2008 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 23000 сомония, ба рубл бигардонед 166000 рубл мешавад. мошина гуфтае ки ҳама ҷош 100% ягон камбудӣ надорад, алиши ҳам аст ба ягон Opel. агар харидори аниқ бошед, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 13. ВАЗ 2104 соли бароишаш 1994 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Истаравшан. сӯзишвориши газ бензин абиём мотораш 1.6, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 23000 сомония, ба рубл бигардонед 166000 рубл мешавад. мошина гуфтаанд ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон камбудӣ надорад, сирочна фурӯхта мешавад. сабаби фурӯхтанашон сум дар кор шуда барои ҳам қадар мефурӯшанд.
ماشین هایش مکنی. اگر خریدار انیق باشید میتوانید مراجعت کنید و معلومات پورا را دریافت کنید و ما میگذاریم بعد دیگر ماشینی فروشی که شما بسیارتر انتظارشون هستید. با دقت ویدیو نوارا تا آخرش تماشا میکنید. 14 ماشین فروشی ما میباشد اوپل استرا اشای که سالی بارشد 2007 در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. коробкаш механика мебошад, авиомотораш як шашай, сӯзишвориш бензини холият, дараш электропакет мебошад, сасанҷ зура 4 баллони зимнӣ дорад, хати дискош оригиналай. мошин қарор дорад дар Санкт Петербург, метро Уделния. нархи мошин 250 000 рубл алиши амасе ба Opel Caravan дар Тоҷикистон буда. рақамҳояшон барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо имо WhatsApp кор мекунад. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо диққатар видеонаворро то охириш тамошо мекунем. дар ҳафти навор бохабар мешавем аз нархҳои мошинҳо. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ нестед, обуна шавед, дар видеои мо лайкро бигзорам. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшӣ. 15 мошини фурӯшии мо мебошад Nexi Davia ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ҳисор. сӯзишвори бензини холия, авиомотораш як шашай, коробка передачи механика мебошад. нархи мошин 15 000 сомония. мошин германския. агар харидори аниқ бошед метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 16 газел соли барошад 2008 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ашт. нархи мошин 29 000 сомония, ба рубл бигарден 29 000 рубл мешавад. мошина ҳама ҷоша 100% гуфтеса, ягон камбудӣ надорад. баллоноша гуфтагия ки 95%. агар харидори аниқ бошед метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр, то видеои дигар сарбаланду хонаобод бошед. дастгирӣ кардани моро фаромӯш насозед.